ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷи. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯй карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо навшини мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марама шумо метавонед ки сурат маълумота дар рақамҳои ватсапи экранда рӯй кунем. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имҷа навор чӣ мошин рӯй кардем, чӣ мошин қабул кардем, ба шумо номер мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб Opel Astra бо нархи арзон срочна, Daewoo Tico бо нархи арзон, Opel Caravan, Opel Vectra A, VAZ 2107, Daewoo Matiz, Mercedes сечка, бимона сечкаи простой, Hyundai Porter 1 ва Hyundai Porter 2, Toyota Camry 2, трактори фурӯшӣ, Toyota Mark 2 ва Toyota Prius ва мошиное ки Toyota Corolla 1 мақсад ки чи ҳастад Европа дӯстони азиз ҳастад великои фурӯшӣ ва Opel Hatchback ва Sedan ва дигар мошиное ки аз территорияи Россия ҳастанд. нархҳои арзон, нархҳои дастрас, ҳар як кадомашон номерошонро бо ҳарфҳои зар дар поёнашон мемонем ва курси имзо бошад 122 сомону 30 дирҳам. навор асар мекунем, маромад рафтем. мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla 1 ҳастад дӯстон, ки беҳтарин ҳолат Toyota Corolla 1 Европа. соли 26-2004 сол ҳастае ки сӯишвориш бензини холия, мотори 1.6 литр, коробка механика. мошин идеални сайсени мошин, якдаста дӯстони азиз, якдасткаштагӣ аст ва мошинда ягон дошта хеле жилет кардагӣ нест. мошин тайёр кардагӣ бениҳоят сайсени зур. дӯстони азиз, мошин яксола ҳуҷҷат дорад, яксола танировка дорад. дӯстони мошин сайсенеш хеле зури бад, монитор, панитор, мақсад самбуферча, дисковый фасок, краскаш свежӣ, мошин кондитсионер, электропакет, ҳамаи намуд комфорта дӯстони азиз дорад. нархи мошина мега 72000 мегем, бисёр не камтар арзон мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. ва дӯстони азиз, вариантҳои алишир ҳам дорад ба Toyota Prius кати, яъне ки Toyota Prius гибрид кати алиш мешавад. албатта ба ин мошин дигар фақат сум кати дӯстони азиз. 4 балон пачка, хадавоиш нав кардагӣ. мошин хай тоза, фақат мегирӣ ҳай мекунӣ. ҳамин Corolla 1 ҳай ҳама азош ҳамин Европа дӯстони азиз, 2004 бензини холия, мошин идеални сайсена, ягон ҷои пусидагӣ, хирошидагӣ надорад. 72000 сомон, бисёр не камтарак арзон мешавад. одамое ки бисёр арзон мекардагӣ, хубошон мегӯяд занг назаред, камтар арзон мешавад. дӯстони азиз, якумаш рақамҳои TCL 9790 рақамҳо кор мекунад, мақсад ки WhatsApp чигап пайваст доранд. дуюмаш рақамҳои дастӣ, рақамҳои Россия промои 0490 кор мекунад. бологиш рақамҳои 97 WhatsApp чигап пайваст, поёнгиш рақамҳои дастӣ. алиши ба Toyota Prius ва сумаки 72000 муомилаи хуб дорад. марама срочна занг занед. мегзарем ба дим великои фурӯшӣ. великои фурӯшӣ ҳастае ки великое ки дӯстони азиз аз Корея омадагӣ, великои беуне ки сайсенҳои зури инчунин дастафка дӯстони азиз ба тамоми ноҳияи Тоҷикистон ва шаҳрҳо дӯстони дастафка доранд. номерошон 24 соат дӯстони азиз кор мекунад. хоб дӯстони азиз, нархҳошон ҳар як кадомашон дар рӯи экран наистагӣ аст. бо ягон сум айноми канали мо гап занед, ягон сум муомила савдо мешавад. адресшон шаҳри Душанбе, 7 километр дӯстони азиз. размери дӯстони размерҳои 26 бо дигар размерҳои мақсад маҳида калоншам дорам, бо метавонем маълумотҳои пурраша гирем. чӣ хеле великои мақсад ки хитоӣ нест, великои корейски дӯстони ки бевай сайстанӯи зурай. хоб ин ҳамин рақамҳо дӯстони азиз мегафон кор мекунад. дар рақамҳошон WhatsApp, имо, Telegram дӯстони азиз пайваст доранд. хоб шахсоне ки мехарин ягон маълумоти оиди велик агар хоҳем фаҳмидан, дар ҳамин рақамҳошон занг занед. чӣ хеле гуфтам, дастафка ба Тоҷикистон, ба ҳамаи шаҳру ноҳияи Тоҷикистон дӯстони азиз дастафкаш мегӯяд ройгунай. нархҳош наистагӣ, ин нархҳое ки наистагӣ ҳастанд, бо ягон сум муомилаи мақсад ки бародарӣ доранд. дӯстони азиз, ака хела ки чанд сола ки дар ҳамин соҳа мақсад ки великфурӯшӣ мекунанд, мақсад ки опыт доранд. шахсоне ки мехоҳед мақсад харидан, номерро ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra F ҳастад дӯстон, ки дар кузофи Hatchback срочна фурӯшӣ. Opel Hatchback. соли 26-1997 ҳастае ки сӯишвориш газ, бензин, мотори 1.6 литр, коробка механика, мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони балонош 50-60% ҳастае, коробкаш 100%, ҳолаташ зури бад. ҳуҷҷатҳои мошин то ноябри 2026, яъне ки ҳуҷҷат дорад, яъне ки нав кардагӣ ҳастам. хоб хадавоиш ҳам соз астае, ҳамаш болименӣ кардагӣ, мақсад хадавоиш соз астае.
ва сумаки срочно фурӯхта мешавад бо нархи 33000 сомон боз муомилаи хубдро ва дӯстон азиз ягон Opel Caravan ҳам бошад соз бошад алиш мекунем Opel Astra-ҷи бошад болоиш сум метиҳанд ягон Astra-ҷи ягон Caravan соз бошад алиш мешавад ва сумаки нархи мошин 33000 сомон боз муомилаи хубдро мошинча хай дискакои фаҳсо задагии свети асфалти свет салоншам тоза кай мошинча хеле ки як даст гашти сай хай 97 сол 33000 сомон бо муомила доштаем якумаш рақамҳои дастии 06 рақамҳо WhatsApp кор мекунад имо дорад дуюмаш рақамҳои дашам дастии 5518 WhatsApp дорад балонсоз як 60% дискакои фаҳсо краскашам бад нест ҳуҷҷат навкадаги балонсоз хай утилизатсиям гузаштаги аст дӯстони азиз шахсоне ки мехоҳанд ягон маълумот гиранд ягон саволот иловагӣ аз рақамҳои поёна занг занед маълумотча гиред мегзарем ба чорум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Hyundai Porter 2 соли бори 6 2011 сол аст дӯстон ки мошин хаяк сасияи нав аст бигем мақсад соли 2011 сасиянашон ини бо хела созам салом дӯстон аз тозак аст коробка ба фирма автомата хато накунам мошинча идеални сасияни документга дора утилизатсия гузаштаги аст балонош нав мақсад Hyundai Porter 2 нархи мошина мега 79000 мегем бо савдо муомила мекунем мошини қарор дорад дар ноҳияи Данғара дӯстони азиз Hyundai Porter 2 79000 сомон муомила савдо дорад рақамҳошон мондаги аст мегафон шахсоне ки мехаред занг занед маълумоти пурра ва ҳамеша аз рақамҳои поёна WhatsApp гиред ва одамое ки мошинои фурӯш доред мошинои боркаш мошинои майда хона замин квартира ягон техникаи компания хоҳем ки реклама кардан мо дар YouTube Instagram TikTok Telegram Facebook реклама мекунем марамад сурат маълумотро дар рақамҳои WhatsApp мо болобуда 25 рӯ мо реклама мекунем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Prius аст ки соли бори 6 2011 сол сӯзишвориш бензин гибрид дӯстони азиз срочно фурӯшӣ мотор 1.8 литр коробка автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд то моҳи майя ҳуҷҷат дорад танировкаш мегӯяд 50% аст утлам дорад дӯстон аз масла нав алиш кардаги дӯстони азиз хоб электропакет кондитсионер хай бисёр функсия дӯстон дорад мақсад мошин хоб нархи мошина дӯстони азиз 88000 сомон гуфтааст боз арзон ва муомила дӯстони азиз мешидаем ин мошин қарор дорад дар шаҳри Кулобда 88000 сомон муомила савдо дорад 50% танировка ҳуҷҷат дорад утур балонам мошин синят кардагӣ рақамҳои поёнда аст вавилон шахсоне ки мехарем марама занг занем маълумоти пурраша гирем лайкро аз навро то охираш тамошо кунем мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra-ҷи соли бори 6 2000 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон мошина мега сасияниш соза хай кам-кам кор дорад дӯстони азиз мошини 1.16 чиз моторош утул мега дорад ҳуҷҷати солонанеки бучидагия хоб нархи мошина мега 46000 сомон мегем бо арзон муомила мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри Кулоб яъне ки нархи мошин 46 та бо муомила дӯстон аз дошта фақат ки ҳуҷҷат мекунем ва мақсад ки бо ягон кори дигар мумкин дошта бошад лекин муомила мега дорад мошин дар шаҳри Кулоб рақамош аст вавилон шахсоне ки мехаред занг занед дӯстон азиз нагуфтанам шахсоне ки агар дар навори мошини маъқуле ки наёфта бошед нависед дар комментария ки чӣ маркаи мошин ба шумо дар кор аст мо дар видеои оянда кӯшиш карда ба шумо пешкаш мекунем лайкҳо аз шумо видеои нав аз тарафи мо мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Opel Astra F дар кузифи Caravan соли бори 6 1997 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.6 литр коробка механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷат дӯстон азиз дорад мошин мегӯяд утлам дорад дӯстони азиз нархи мошин 26000 сомон аст бо савдо муомила дорад нархи мошин чӣ хеле гуфтам 26 та бо савдо доштаем рақами мегафони ҳисобишон мондагӣ аст шахсоне ки мехаред ягон маълумот оиди ям мошин агар хоҳем гирифтам марамад занг занед хоҳиш ки лайкҳоро ба хотири меҳнати мо занед ва навро то охираш тамошо кунед мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Daewoo Matiz соли бори 6 1998 сӯзишвориш бензин мотор 1 литр коробка дӯстони азиз механика мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз то моҳи сентябр мега соҳибшон утлам мегӯяд гузарондаги аст балонаш 80% дӯстони азиз дина мегӯяд моторш мегӯяд кадом мега соҳибуш дина моторшам мега кадем буд кадем коробкаш мега соз нарӯшка ме кам-кам кор дорад дӯстони азиз нархи мошин
14000 сомон боз муомила савдои хуб дорад. Ин мошини қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Дайвомати 98 соб ҳуҷҷат моторсоз 14000 сомон муомила дошта. Шахсоне ки мехарем дар рақамҳои поёмда занг занем. Мегзарем ба наҳо мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ваз 2107 мошини советскии молодежни чихеле ки шумо дар компютера хоҳиш кардем. соли бори 6 2001 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш 06 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мега то 07 2026 яъне ки як 5-6 моҳи дигар я 6 моҳи дигар сона дорад ҳуҷҷат. хоб мошин мега моторш мега нав мақсад ки мотори нав мега задем. пол оборот мега заводиш фақат ки берунаш кор дорад дӯстони азиз калтер пақамақа дорад рост мекунед хай опшин аки нистоита хай бубинем. дӯстони азиз нархи мошина мега 8000 сомон мегем бо арзон муомила мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ. нархи мошин 8000 сомон муомила дӯстони азиз дорад. дар рақамҳои поёмда шумо занг занед маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон срочна. Opel Vectra A соли бори 6 сӯзишвориш газ бензин мотор 1.8 литр коробка механика ҳуҷҷат сураз дорад. мошин утулгузаштагӣ мошин нахаду бад нест. нархи мошина мега 13000 мегем бо муомила савдо мекунем. мошин қарор дорад дар ноҳияи 5 ноҳияи 5 қарор дорад 13000 сомон камтар арзон мешавад дӯстони азиз. ҳуҷҷат мега дорад ки намадор чанд хане ки ҳуҷҷат дӯстони азиз дошта. мошини хайки мега салон нест нархшуда арзанда зиёдтиш кади балонош миёна ин хеле свету. хоб шахсоне ки мехарен дар рақамҳои поёмда занг занем маълумоти пурраша худтон гиред. дӯстони азиз мошин дорем хона дорем замин дорем квартира чизе ки боша мо реклама мекунем дар YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, Facebook. марҳамат дӯстони азиз сурат маълумот дар рақамҳои болода рӯй кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Mercedes-Benz C-Class H-K. соли бори 6 1994 аст ки сӯзишвориш газ бензин мотор 1.8 литри коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега 11 моҳи дигар ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз краскаш мега ягон кор сарапина надорад. хоб нархи мошина мега 33000 сомон мега бисёр не камтар арзон мекунем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. ҳуҷҷат дӯстони азиз дошта мошин транзит дискои заводской балонот ҳолати корӣ ва нархи мошин 33000 сомон муомила савдо дорад. дӯстони азиз дар назди капоти мошин алиш намешавад. шахсоне ки мехоҳанд дар рақамҳои поёмда марҳамат занг занед. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон ятагаст Hyundai Porter 1 соли бори 6 дӯстон аст нагуфта нархи мошина мегӯяд не ки 48000 сомон мегӯянд бо арзон мекунанд. нархи мошин 48000 сомон бо муомила доштаем. ин мошин қарор дорад дар шаҳри Бохта дӯстони азиз. чихеле гуфтем Hyundai Porter 1 агар бошад намедонам мумкин солаш ки 2000 ё ки 98 ё ки 2001 хеле дӯстони азиз бошад. нархи мошин 48000 сомон аст муомила дӯстони мошин мегӯяд нахадоем. рақамҳо мегафони соҳибшо мондаги аст. шахсоне ки мехарен агар маълумот худон агар гирифтан марҳамат занг занед маълумоти пурраша худтон гиред. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст Toyota Camry 2 соли бори 6 2008 сол аст ки сӯзишвориш газ бензин моториш 2.4 литри коробка автоматаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз мошин мега утул дорад ай учет мега снимат кардагӣ яъне транзита мега ҳуҷҷатҳои мошин дӯстони азиз буштага кондитсионер электрокапакет ва дигар намуд комфортҳо. нархи мошина мега 72000 мегем бо савдо мегӯяд мешавад. мошин қарор дорад дар ноҳияи восеӣ. дӯстони азиз хай камбуди мотор коробкаша рафта аз пеш мебинед мошин беҳуҷҷат буштагӣ хай утул мақсад дорад мега ва снимат кардагӣ 70000 сомон муомила доштаем. рақамҳо шумондага аст дар поёни видео. шахсоне ки мехаред марҳамат занг занед маълумоти пурра ва аниқша худтон гиред. хоҳиш ки дӯстони азиз лайкҳоро занед навори моро то охири охираш тамошо кунед. мегзарем ба 14 трактори фурӯшӣ. трактори фурӯшӣ аст ки T40 бо нархи 37000 сомон аст дӯстони азиз бо муомила савдо дорад. ин трактор қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Туз. трактор мега нахадуай срочна мефурӯшем мегӯяд соҳибшон. хоб рақамҳошон аст тисел рақамҳои дастишон дӯстони азиз нархаш 37000 сомон аст то қасу мехоҳӣ мега алиш намешавад нахадуай мега соҳибшон бо хай рафта аз пеш бинем. ои дашбо ягон маълумот хоҳед ягон саволо иловагӣ рақамҳошо мондагӣ рост дигар маълумотҳои трактор хела кам аст кадоме ки миту трактор хар аст дӯстони азиз рақамҳошо мондагӣ аст занг занед маълумоти пурраша худтон аз рақамҳошон гиред. мегзарем ба 15 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ аст дӯстон Toyota Mark II
соли бори 6 19 96 сузи фуреш бензин моторош 24 25 хенайстям коробкаш автомат мошини 1 сола ҳуҷҷат дорад дискакҳои фасон балош миёна сифати сафед нархи мошина мега 18 000 мега бо ягон сум мегзанем мошин қарор дорад дар шаҳри душан б 18 000 сомон камтар бо мумкин ки муомила шавад аки бо сайстенеша рафта аз пеш сунат хутон мебинед коробкаш автомат сун азиз мошин нахаду خب دوستان از رقمشون زنگ زنه و آدمایی که ماشین فروش داره خود رقم که در رقم واتساپ روی رقم میکنن دوستان عزیز لایک و خوشگل زنه و این بود اولین تا ویدیو